ноҳияи Данғара, қалби ҷануби кишвар, маҷмӯи варзишии ин ноҳия ба зебогии он шукӯҳи тоза зам кард. ин ҷо барои гузарондани маъракаҳои варзишӣ басу макони мусоид аст, ки баъд аз ифтитоҳ аллакай шумораи зиёди мусобиқаҳои варзишӣ гузаронида шуд. Инобат мусобиқаи сатҳи ҷумҳуриявӣ оид ба куштини миллӣ миёни наврасон ба истиқбол аз рӯзи сарқонуни ҷумҳурии Тоҷикистон рос омад. ояндасозон аз ҳар гӯшаву канори мамлакат ҷамъ омада ба хотири пирӯзӣ ва ғолиб омадан дар мусобиқаи сатҳи баландтарини варзишии кишвар ба ин даргоҳ қадам гузоштанд. нуфузи мусобиқа то ҳадде фарогир буд, ки наврасон аз дурдасттарин маконҳои кишвар ба ин ҷо омаданд. чхеле ки ба ҳамагон маълум аст, тибқи нақшачорабиниҳои кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши наздиконаи ҷумҳурии Тоҷикистон ва Федератсияи миллии куштингирии ҷумҳурии Тоҷикистон имрӯз дар ин толори пуршукӯҳ мусобиқа байни наврасони солҳои таваллуди 2007-2009 ба гиромидошти хотираи устоди варзиши собиқ иттиҳоди шӯравӣ Саидулло Мухаков ва бахшида ба рӯзи Конститутсияи ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гашта истодааст, ки дар ин ҷо аз 8 манотиқи ҷумҳурӣ дастаҳо ҳузур доранд. дар ҷамъи умумӣ 115 нафар варзишгар байни худ рақобат карда истодаанд. гуфтанд, ки аз дилхоҳ манотиқи кишвар наврасон имкони иштирок дар мусобиқаи мазкурро доштанд ва ин буд, ки дастаҳо аз вилояти Хатлон, аз вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон, шаҳри Хуҷанд, шаҳри Душанбе, ноҳияҳои тобеи Марказ, водии Рашт ва ноҳияи Данғара ҷамъоҷам беш аз 115 наврас барои худнишондиҳӣ рӯи татамии маҷмӯаи варзишии ноҳияи Данғара баромаданд. дастаҳо барои рақобат кардан дар мусобиқаи сатҳи ҷумҳуриявӣ омодагии ҷиддӣ диданд ва ҳамроҳ бо мураббиҳои худ барои рақобат бо ҳамтоҳои худ аз дигар минтақаҳои кишвар қадам монданд. дар ҳар як вазнҳои алоҳида варзишгарон аз тамоми ҷумҳурӣ рақобатҳои худро пеш бурда истоданд. дар чанд вазн дар ин ҷо иштирок? мусобиқаи имрӯзаи мо аз рӯи низомномаи кумитаи кор бо ҷавонон ва қоидаҳои гӯшини миллӣ аз рӯи 10 вазн баргузор гашта истодааст, ки ҳар як вазн бо варзишгароне ки на кам аз 21 нафар то болотар варзишгарон рақобат карда истоданд. мо аз шаҳри Душанбе 16 нафар овардагим, аз сабаби 16 нафар весои 32, 36, 40, 44, 52, 65 мо боварӣ комил дорем, ки дар вес 65, 44 ва 32 натиҷа мешавад. боварӣ бисёртарак аз Хатлонду баъд шаҳр ноҳияи тобеи Марказ ҳарифҳои бақувваттаракан. Хатлон ягам як даста овардагӣ чизои бақувват дорад ва Душанбе худшон бақувват. мо аз вилояти Хатлон дастаи пурқуввати якачини вилояти Хатлон якро дар ҷо сафарбар кардан аз раёсати кор бо ҷавонони вилояти Хатлон ана шаъну шарафи шаҳри Бохтаро баланд вардошта истодаам. хуб, чанд нафар шогирдони худро ба ин ҷо овард? 17 нафар шогирдон аз шаҳр ноҳияи Хатлон сафарбар карданд. мусобиқае ки ҳоло дар мавридаш ҳарф мезанем дар дилхоҳ кишвар аз рӯи мартаба баландтарин аст. аз ин рӯ маросими ифтитоҳи мусобиқаи мазкур низ бо ташрифи меҳмонони олиқадр сурат гирифт. дар нахуст намояндаи мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Данғара ба иқдоми ташкили чунин як мусобиқаи пуршукӯҳ изҳори миннатдорӣ карду дар идомаи суханҳояш қайд сохт, ки мо ҳамеша тарафдори рушд додани дилхоҳ соҳаи хоҷагидорӣ аз ҷумла самти варзиш ҳастем. баъдан маросими ифтитоҳ анҷом ёфту таҳти садо додани суруди миллӣ мусобиқаи мазкур кушода эълон гардид. бемуҳобо курсиҳое ки дар минбари толор шумораашон хеле зиёд аст пур аз мухлисон буд, ки ба ҳар партофту ба миён омадани фурсатҳои аҷиб пуреҳсос мешуданд ва ба ҳар воситаи дастгирии худро нисбати куштингирон эҳдом мекарданд. сину соли мусобиқавии имрӯза аз 12 то 14 сол аст, ки ҳоло сину соли мувофиқ ба оиладорӣ нест, вале муҳаммади кӯчак ба мухлисии падараш омадааст. Отар биштин мегирад эҷа.
наврасон ки ҳоло дар ҳоли рушди истеъдод ҳастанд шикастро дар чунин мусобиқаҳо намепазиранд, чун то ин ҷо пайроҳаи зиёде ҳаст ки тай мешавад. мусобиқаҳои байнимактабӣ, минтақавӣ ва ноҳиявиро гузашта баъдан бо сахттарин варзишгарони минтақаи дигар рақобат мекунанд. аз ин рӯ замони шикаст хӯрдан дида мешуд ки чӣ хел наврасон аз натиҷаи рақобат ғамгину ҳатто бо эҳсоси зиёд ашк мерехтанд ва баъзеҳо ба гӯшаи танҳоӣ мерафтанд. барои чӣ бой дидӣ? хатои кардем. баъд барои чӣ гирья мекунӣ? нафароне ки ғолиб меомаданд барои рақобати марҳилаи баъдӣ омодагӣ медиданд. мехоҳам сазовори ҷои аввал гардам. хуб, имрӯз ягон рақобати худро аллакай пастар карда? бале, на ман як чизи худро мағлуб кардам ва ҳарифи худро мағлуб кардам ва баъд аз чанд сония боз мебурдам. даври? даврим нимфинал. дар ин баробар чӣ гунае гуфтаи мусобиқаи мазкур ба хотири гиромидошти хотираи устоди варзиши шӯравӣ Саидулло Мухаков ташкил карда шуд ва имрӯз дар баробари таҷлили рӯзи сарқонуни кишвар хизматҳои марҳум низ дар рушди самти варзиши кишвар қадр карда мешавад. имрӯз боиси ифтихор аст ки хотираи инсонҳои наҷиб пост нигоҳ дошта мешавад. ин мусобиқа барои гиромидошти хотираи устоди ҷумҳурии шӯравӣ устоди варзиш Мухаков Саидулло баргузор мегардад. ин барои муҳаббати насли оянда ба варзишгарони номӣ мустаҳкам намудани робитаи дӯстӣ ва рушди гӯштини миллӣ замина мегузоронад. мо аз он хурсандем ки паҳлавонони наврас аз минтақаҳои гуногуни ҷумҳурӣ ҷамъ омада боварӣ дорем ки нафарони сазовор ғолиб омада барои паҳлавони ояндае ки ин роҳро идома медиҳанд намунаи ибрат мебошад. марҳилаи аввали рақобатҳои мусобиқаи мазкур дар вазни то 32 кило сар шуд ки фаъолтарин гӯштингирони ин вазн Муҳиддини Фатҳиддин, Алиҷон Гунҷишков, Муҳаммад Сафарзода ва чанд тани дигар буданд ки то марҳилаи нимниҳоӣ расиданд. Муҳиддини Фатҳиддин дар даври нимниҳоӣ яке аз чолоктарин гӯштингирони ин вазн Алиҷон Гунҷишковро аз роҳи худ берун кард ки дар даври финалӣ ӯро Муҳаммад Сафарзода интизор буд. дар ин давр рақобати Муҳиддин ва Муҳаммад хеле ҷолиб сурат гирифт ки ниҳоятан Муҳиддини Фатҳиддин намояндаи дастаи Хатлон 2 паҳлавонбачаи ноҳияи Данғара бо бартарияти як бадан барандаи медали тиллои мусобиқаи мазкур гардид. тӯли 3 сол аст ки дар ҳамин ноҳияи Данғара машқу тамрин мекунам ва ҳарифи сахттарин ман ҳамин дар вохӯрии финалӣ буд ки ман онро бо ҳамин бадан мағлуб кардам. ки буд? мешнаси ҳариф? ҳарифамро аз ноҳияи тобеи Марказ. амирҷон Шарифов ва Абдулло Каримов ҳарду намояндаи дастаи Хатлон 2 қаҳрамонони то даври финалии мусобиқаи мазкур дар вазни то 36 кило буданд. инҳо низ роҳи осон тай накарданд. махсусан ҳунарнамоии Абдулло Каримов дар даври ниманиҳоӣ боиси таҳсин буд ва ин буд ки ҳам ӯ ва ҳам ҳарифи ӯ Амирҷон Шарифов ба саҳнаи гӯштингирии даври финалӣ бароянд. Абдулло Каримов ягона бартарияташ соҳиб шудан ба имтиёзи бадан буд ки ҳамвора ӯро болои тахти чемпионӣ баровард. рақобат ба нафъи Абдулло анҷом ёфт ва ӯ барандаи медали тиллои вазни то 36 кило гардид. 5 ҳариф доштам, ҳамашро мағлуб кардан. аз ҳама ҳарифи сахтам финалгиам. ҳариф финалгим бо ман буд. муҷтабо Мирзо Раҳматзода, намояндаи дастаи вилояти Суғд ва Шокир Ғоибов, мизбони мусобиқа, варзишгари ноҳияи Данғара аст. ин гӯштингирони даври финалии мусобиқаи мазкур дар вазни то 40 кило буданд. дар марҳилаи ниманиҳоии рақобати беҳтарин ин маҳз рақобати Шокир Ғоибов ва Ибодилло Ҳалимов буд ки хеле тезутун сурат гирифт. Шокир ҳарчанд бо бартарияти бадан ғолиб баромад, вале он ҷо партофтое буд ки хеле мухлисонро ба шӯр овард. Муҷтабо низ ин ҷо ҳаводаронаш зиёд аст ва роҳи тай кардааш низ хеле мушкил буд. рақобати финалистони ин вазн хеле тезутун сурат гирифт ки кор ҳатто дар як фурсати баҳснок то видеодоварон кашид. доварон бо ҳам баҳс мекарданд то оне ки навори тадриҷиро надиданд. ниҳоятан бо бартарияти ду бадан Шокир Ғоибов барандаи медали тиллои вазни то 40 кило гардиду ашк дар чашмони Муҷтабои шикастхӯрда ҳалқа зад.
من امروز در مسابقه جای یکم رو اشغال نمودم. در دیگر مسابقه در دیگر دولت‌ها رفته چمپیون پرچم تاجیکستان بالا میبردارم. خوب در این مسابقه چند حریف را مغلوب کردی؟ من 4 حریف خودم را به غالبیت خراب کردم. عبدالله موسوی و محمد نعمت‌الله فینالیستان وزن تا 44 کیلوی مسابقه بودند و هنر گوشتنگیری خود را در مرحله‌های اول به تماشابینان اثبات هم کرده بودند که آنها برای چه سزاوار فینالند. عبدالله موسوی یک حریف خود را با برتریت بدن و حریف دور نیمه نهایی خود را توسط حلال شکست داده بود. محمد نعمت‌الله هم استعداد گوشتنگیریش مخصوصا در دور اول مسابقه مورد دقت قرار گرفت وقتی که حریف اول خود را در چند ثانیه به پشت خوابانید. رقابت عبدالله و محمد در دور آخرین خیلی جذاب صورت گرفت و نماینده دوشنبه محمد نعمت‌الله نسبت حریف برتری خود را نشان داد و همین طور با یک پرتافت عالی عبدالله را به پشت خوابانید. خلاص مدال طلای وزن تا 44 کیلو نصیب محمد نعمت‌الله بوده است. ما از شهر دوشنبه به ناحیه دنقره آمده مسابقه جمهوری آید به گوشتنگ ملی گوشتنگ گرفته سزاوار جای اول گشتم. من 5 حریف داشته. حریف سختی من از دوشنبه یک بود که من آن را به واسطه ایپان مغلوب کردم. рамзиддин азизов гӯштингири ноҳияҳои тобеи марказ тарбиятдидаи мактаби солеҳ гунҷишков мебошад ки дар ин мусобиқа яке аз беҳтарин гӯштингирон ба ҳисоб мерафт. ҳарифи ӯ суҳроб давронов ки махсусан дар даври ниманиҳоии ҳунарнамоии олӣ дошт ҳаминак бо рамзиддин дар рақобати финалӣ андари майдон шуд. дар миёнаҳои рақобат суҳроб давронов як маротиба кӯшиш кард ки рамзиддинро ба пӯш хобонад вале довар ишораи бадан кард. рақобат идома меёфт ва бартарӣ воқеан ба нафи суҳроб буд ва барои камфаъолӣ рамзиддин огоҳӣ ҳам гирифт. осеб ҳам бардошт вале баъдан бо ба даст овардани ду бадан ғолиби рақобати вазни то 48 кило гардиду соҳиби медали тилло шуд. برای این گونه مسابقه گوشتنگیری یعنی گوشتن ملی ما با دسته آماده شدیم و برای این گونه جایهای نمایان اشغال کردن ما در شهر ترسونزاده در زالها در بسیار تمرین‌های زیادی گذراندیم و این تمرین‌ها به ما ثمره داد و همین طریق ما به جای افتخاری جای یکم رسیدیم. چند حریف را مغلوب؟ همگی من در این مسابقه 3 حریف را مغلوب کردم. дар рақобатҳои вазни то 52 кило ҳамнасабҳо умар ва талабшоҳ ҳусайновҳо бо ҳам рақобат карданд. умар ҳусайнов аз дастаи хатлон 1 ва талабшоҳ ҳусайнов бошад намояндаи дастаи хатлон 2 ба ҳисоб мерафт. рақобати ҳардуи варзишгар бо оне ки дар вақти асосӣ ҳеҷ дастоварде ба даст наомад вале вақти иловагӣ бо шарофати як партофти бадан аз ҷониби талабшоҳ имкон фароҳам овард ки талабшоҳ ҳусайнов ғолиби вазни то 52 кило гардад. در این مسابقه در وزن 52 کیلو سزاوار جای اول شدم. خوب از کدام دست آمده؟ من از دسته خطلون یک. در آنجا شرایط ها مثلا تمرین چه خیلی است؟ در آنجا شرایط ساز تمرین ها ساز که با همراه استادم و نبات و عبدالله ما میزگرمیم. суҳроби давлатманд ва масрур ҷононзода барои ба даст овардани медали тиллои мусобиқа дар вазни то 56 кило рақобат карданд. рақобати онҳо зиёд тӯл накашид ва дар миёнаҳои вақти асосӣ суҳроби давлатманд дар иҷрои як усул иштибоҳ карду ниҳоятан ба замин афтод ки довар дасти худро бардошту натиҷаи ҳалолро ба масрур дод. масрур ҷононзода бо ғолибияти фаврӣ соҳиби медали тиллои вазни то 56 кило шуд. ҳабибулло нақибзода ва рауф саидзода дар вазни то 60 кило барои даст ёфтан ба зинаи аввали мусобиқа ба рақобат пардохтанд ва рауф саидзода дар даври ниманиҳоӣ бо зокири давлатманд як рақобати аҷиберо нишон дода буд
ки мавриди диққати мухлисон қарор гирифта буд ва ҳамчунин ҳарифи ӯ низ роҳи душвореро тай карда буд. Рақобати онҳо дар финал диданибоф сурат гирифт ва бо бартарии як бадан аз ҷониби Ҳабибулло Нақибзода вақти асосӣ поён ёфту бо ҳамин як имтиёз Ҳабибулло ғолиби вазни то 60 килои мусобиқа эълон шуд. ман ду нафарро мағлуб карда ва финалисти ман аз ноҳияи Данғара буд ва онро мағлуб карда сафзои ҷои аввал гаштам. Пирхуҷа Ҷурабекзода намояндаи дастаи хатлон 1 ва Азизулло Валиев аз дастаи хатлон 2 иштирокчиёни финали вазни то 65 килои мусобиқа буданд. Пирхуҷа Ҷурабекзодаро метавон фаворити ин дидор ном бурд, чун ғайри ҳунарнамоии ғайриоддӣ дар даврҳои қаблӣ, ҳамчунин дар дидори финалӣ низ як сару гардан аз Азизулло бартарӣ дошт, ки баъди чанди рақобат дар дақиқаҳои хеле кӯтоҳ тавонист ҳарифи худро ба пушт хобонад. Бо натиҷаи ҳалол барандаи мусобиқа Пирхуҷаро ғолиби вазни то 65 килои мусобиқа эълон карданд. ман дар ин мусобиқа омадам, сазовори ҷои аввал гаштам ва мехоҳам ки ҳамавақт сазовори ҷои аввал сарбаланд бошам. Дигар дар мусобиқаи сатҳи ҷумҳуриявӣ иштирок карда буд? Не, якум бор аст иштирок кардам, сазовори ҷои аввал гаштам. Абубакр Шарифов бо пироҳани сафед ки намояндаи дастаи хатлон 2 буд, дар охирин рақобатҳои мусобиқа аниқтараш дар вазни ҷамъи 65 кило бо ҳамдастаи худ Абдулло Юсуфов ба рақобат пардохт. Дар идомаи рақобат Абубакр Шарифов ҳарифро ба замин афтонид, ки натиҷаи бадан ба суд овард ва ҳамин натиҷа дигар то охири рақобат тағйир наёфт. Ҳарчанд ҳар ду ҷониб кӯшиши беандоза карданд, вале натиҷаи бадан Абубакрро ниҳоятан дастболо кард ва ҳамин тавр медали тиллои вазни охирро Абубакр соҳиб шуд. ман имрӯз дар вазни 65 кило плюс 65 килограмм куштин гирифтам ва сазовори ҷои аввал гаштам ва аз ин хеле шод мебошам. Кадом даста иштирок? аз дастаи хатлон 2. шумо аз дастаи хатлон 2 чанд нафар ба гирифтани медал даст ёфтед? Чанд нафар ғолиб буд? 6 нафар медал гирифтем, ҳама ҷойҳои намоёнро ишғол намудам. Чанд нафар омода будед ҳамагӣ? 13 нафар омадем аз даста. бо ҳамин рақобатҳои ҷаззоб мусобиқаи ҷумҳуриявӣ оид ба гӯштини миллӣ миёни наврасони синни солашон аз соли 2007 то соли 2009 дар ноҳияи Данғара ба поён расиду аз ҷониби Кумитаи тадорукот ҷоизаву ифтихорнома ва тӯҳфаҳои пешбинишуда ба ғолибони мусобиқа супорида шуд. ғолибони 10 вазни рақобатҳо рӯи шоҳсутини ифтихорӣ ё худ чемпионӣ баромаданд ва унвони чемпиониро дар як мусобиқаи сатҳи ҷумҳуриявӣ соҳиб шуданд. ташкили чунин мусобиқаҳои сатҳу сифати олӣ дошта бозгӯи он аст, ки нисбати варзиш дар Тоҷикистон таваҷҷӯҳи хоса дода мешавад ва дар оянда бо чунин тарз барои мондани чорабиниҳои варзишӣ аз қадами устувор мондан ба сӯи пешравӣ аст.